амнистия чист? оё ӯ касоне ки депорт, запрет, навъезд ё ин ки видварения доранд? амнистия бар чунин шахсҳо ягон фоидае дорад ё ин ки не? албатта дӯстони азиз, навора бо диққат то охир хуб тамошо кунед. мо ҳамаи маълумотҳоро дар ин навор гуфта гузаштагӣ ҳастем. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касое ки наворҳои моро мебинед. худованд аз шумо розӣ бошад. дар куҷае бошед, сиҳату саломат бошед. дӯстони азиз, дар зери видео лайк монед, то ки ин навори моро дигарҳо ҳам бибинанд ва ба канали мо обуна шавед. подписатсия кунед. ба шумо ҳазор раҳмат. рӯзҳои наздик муҳоҷироне ки дар ҳудуди Русия беҳуҷҷат рӯз мегузаронданд, амнистия ҷорӣ мешавад. имрӯз дар ин бора ба тафсил ба шумо хабар медиҳам ки чӣ бояд кард. соли гузашта президенти Федератсияи Русия Владимир Путин барои муҳоҷироне ки беҳуҷҷат, бе регистратсия ва инчунин касоне ки дар муддати ҷудошуда патент накарданд, дар вақташ дастпоридааст, амнистия ҷорӣ карда буд. оё ин амнистия касое ки беҳуҷҷат гаштанд ё ин ки въезди онҳо маҳкам шуд ва касоне ки видварения гирифтанд ягон фоида дорад? чунин савол шуданаш мумкин аст. дар ин бора бар шумо пурра хабар медиҳам. аз 1 январи соли 2025 то 3 апрели соли 2025 муҳоҷироне ки аз Осиёи Миёна ҳастанд то ин вақт беҳуҷҷат буданд ё ин ки ҳуҷҷатҳои онҳо ба талабот ҷавобгӯ нест, аз нав ҳуҷҷат кунанд ё ҳудуди Русияро тарк намоянд. бисёре мардуми муҳоҷир фикр мекунанд ки амнистия барои мушкилии онҳоро ҳал кардан ва ё касоне ки беҳуҷҷат гаштанд, запрет ё ин ки видварения доштанд, чӣ хеле ки дар боло гуфта гузаштем, тааллуқ дорад. не, асло ин тавр нест ва нахоҳад буд. зеро аз 5 феврали соли 2025 Русия як режимеро ба кор меорад ки ин режим ном дорад режим Вселки. шумо метавонед ки агар ҳуҷҷат надошта бошед, то муддати 3 апрел ҳуҷҷатҳои худро барқарор кунед. ин як пешниҳоди хуб бар ҳуқуқи муҳоҷирони Осиёи Миёна мебошад. аз ин фармонҳо мехоҳед фоида ба даст оред, бояд ба чанд гуфтаҳо амал кунед. якум, шумо бояд аз биометрия ва экспедитсия гузаред. дуввум, шумо бояд аз медкомиссия гузаред. дар навбати севум, шумо бояд сертификати донистани забони русиро дошта бошед ё ин ки агар ин сертификатро надоред, имтиҳон супорида гиред. ва талаби охирин, талаби асосӣ ин пункт аст ки ба шумо барои надодани РВП, вид на жительство ё ин ки патент бояд шумо ин пунктҳоро донед. ин пункт чиро дар назар мегирад? дар ҳудуди Русия ба шумо надодани РВП, вид на жительство ва патент сабаби асосӣ ин аст ки шумо бо қарори суд видварения ҳастед ё ин ки шумо бори суд шудагӣ ҳастед. шумо инҳоро гирифта наметавонед. инҳоро ҳамин шахсиятҳое метавонанд ки ягон бор суд нашуда бошанд. ин барои шумо як фурсати хубе ҳаст. агар шумо видваренияи 5 сола дошта бошед, бо тариқи суд шумо ин ҳуҷҷатҳоро аз худ карда наметавонед. ҳамин тавр агар дар шумо чунин ҳолатҳо бошад, шумо ягон кор карда наметавонед, зеро шумо запрет, въезд ё ин ки судебни заложенност дошта бошед. хуб аст ки шумо Русияро тарк кунед. дӯстони азиз, барои инҳоро ҳамашро донистан, мо ба шумо реклама кардем ки мақсад ана ҳамин шахсият судебни заложенност ё ин ки штраф дар МВД ҳамашро проверка мекунад. рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман қатиш гап занед, бо нархи хуб дастрас ва ба ҳамаи саволҳои худ ҷавоб гирифта метавонед. фурсатро аз даст надиҳед. албатта мо шумо медонем ки қоидаи 90/180 аллакай ҷорӣ шудааст. касоне ки ба Русия мераванд,
дар муддати 3 моҳ ҳамаи ҳуҷҷатҳо гуфта шударо карда наметавонанд, то муддати 180 рӯз бояд Русияро тарк кунанд. аз ҳамаи муҳоҷирони корӣ хоҳиш карда мешавад, ки ҳуҷҷатҳои худро омода карда баъдан ба кор шурӯъ кунед, ё ин ки ба қонуни итоат карда қоидаи навро амал намоед.